як шаҳрнама шумо ки аз ҳамин рӯзи эътиборан ба ҳаёти мустақилона қадам медиҳед. ҳаракат кунед ки дар зиндагӣ пеш аз он ҳурмати якдигар, ҳурмати падару модар. бачаҷон муборак шавад. духтаҷон муборак шавад. чӣ муроду мақсадро ба омоди мақсад даст намоед. чӣ хеле ки то суханон ки аз ҳурмати якдигар мекунед. зиндагӣ пастию баландӣ дорад. ҳамаша сабр кунед. як ояда як маслоя шумо шавад ки чӣ хеле ки то фахри миллат шавад. фахри ямон шавад. фахри динӣ шавад. мо бошем. вақти узмонди саломат бошед. саломат бошед. муборак бошад. ҳозирини гиромӣ, боиси ифтихор аст ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ бевосита зери сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳунарҳои мардумӣ дар ҳоли рушд қарор дорад. ҳозирини гиромӣ, бояд қайд намоем ки тибқи супориши раиси вилояти Хатлон با مقصد سزاوار استقبال گرفتن جشن 33 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برگزاری برنامه‌های فرهنگی و فراغتی تحت عنوان شکوه استقلال در همه شهر ناحیه‌های ولایت برگزار می‌گردد و امروز چهاربینی مذکور در دهه چشمسار جماعت دهاتی به نام سفر امیرشاه برگزار شده است. حاضرین گرامی، همچنین امروز با مقصد در سطح بلند سیاسی و فرهنگی برگزار نمودن چهاربینی مذکور رئیس ناحیه بلجوان محترم سفرزاده بختیار غنی تشریف آوردند. سخن را با کمال احترام به رئیس ناحیه بلجوان محترم سفرزاده بختیار غنی می‌دهم. مرحمت. саломат бошед. пеш аз ҳама салому дуруд ба ҳар яки шумо. имрӯз бинед як рӯзи беҳтарин аст. дар асоси чӣ таре гуфтанд, дар асоси дастур супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита роҳбари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақша чорабиниҳо бахшида ба 33 солагӣ сазовор истиқбол намудани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шудааст. аз он ҷумла нақша чорабиниҳои мақоми ҷилои ҳукумати давлатии вилояти Хатлон аст.
дар баробари ин нақша чорабинои мақоми ҳукумати давлатии ноҳияи Балҷон мо тасмим гирифтем ки имрӯз аз наздик бо шумо як шинос шавем барои минбаъда кору фаъолият боз вохӯриёмон бисёртар шаваду он дастуру супоришое ки аз тарафи роҳбарият мешавад аз тарафи дигар сохторҳои мешавад бояд сари вақт иҷро кунем. мақсади омадани мо аз он аст ки боз аз шумо ҳаматон медонед ки пеш аз ҳама эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ ба дигар шаклҳое ки дар ҷомеаи мо ҳастанд ё ки равияё ҳастанд ки баъзе ҷавононро ё ки баъзе шахсоне ки ба гурӯҳҳои ифротӣ ҷалб кардест ба ҳамиё роҳ додан он дар кор нест. мубориза бар зидди анамиё будан он дар кор астад. пеш аз ҳама шумо медонед ноҳияи Балҷон ноҳияи зодаи истиқлол астад. соли 1996 2 феврал таъсис ёфтагӣ аст. дар як муҳлати кӯтоҳ бинед ки симои ноҳияи мо чӣ қадар тағйир шуд дигар шуда накард. агар солҳои пеш меомадем ба маркази ноҳия мерафтем як ҷои нишастан надоштем як ҷои қабули меҳмонон надоштем ягон гулгаштон надоштем ягон меҳмонхонао надоштем. имрӯз шукрона мекунем аз анамин истиқлолият корҳое ки мо шумо кардестем шукрона мекунем. бо қарори ҳукумати ноҳияи Балҷон бо қарори мақодири ҳукумати давлатӣ зиёда аз 257 иншоотҳо бахшида ба сазовор пешрост гирифтани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тӯзистон ба тасвиб растааст. аз он ҷумла дар худи деҳаи шумо ҳам аст. ман миннатдории шахсан худамро ба он нафароне мерасонам ки баҳри ободии анамин деҳа баҳри ободии манамин ноҳия саҳму кӯшиш карданд ва ҳамзамон мо боз ниятҳои дигарам дорем дар асри нақша чорабиниёмо ки бозам иншоотҳои барои сатҳи иҷтимоӣ иқтисодӣ барои бозам корхонаҳои саноатӣ сохта ба истифода диҳем. шумо медонед ки солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон шудагӣ аст. ба ин хотир дар ноҳияи Балҷон ба нақша гирифтагием 11 корхонаҳои саноатӣ. агар мо 11 корхонаи саноатиро бисупорем бисозем бисупорем ба истифода диҳем ҷойҳои кории нав пайдо мешавад. асосан аҳолӣ бо ҷойи кор таъмин мешавад. маҷмӯи маҳсулоти дохилаи мо дигар мешавад. аз зиндагии мо хуб мешавад. асос ҳамин аст. мақсад барои ҳамин аст. ё ки каштани хати оби нӯшокӣ дар деҳо ё ки сохтмони анами хел мактабҳои замонавӣ ё ки сохтмони бунгоҳои тиббӣ қасрҳои фарҳангӣ. ин боиси ифтихор аст ки мо имрӯз шароит муҳайё карда тавонистем. ҳар як кор мушкилӣ дорад. бояд ки мо аз ягон мушкилӣ натарсем наҳаросем ва нагзорем ки миллати тоҷика ягон кас танг назанад ё санги маломат занад. имрӯзо мардуми ноҳияи Балҷон бисёр як мардуми бонангу баномус аст. ҳар баяним корое ки мо кардестем ҳам худи мардум худи аҳоли сангузор аст. анамин роҳе ки мо ҳозир омадем хоҳиш кардам як соҳибкора ки ҳамин роҳ бисёр роҳи дурдаст аст роҳи мушкил аст сангфарш кардем бо дастгирии мақомот дар якҷоягӣ. бовар дорам дар оянда инҷа биёяд ҷои хуб мешавад. баъд масъала дигаре аст қарори ҳукумати ҷумҳурии Тӯзистон аст аз соли 2001 ноҳияи Балҷон ҳамчун ноҳияи саҳёҳӣ эълон шудагӣ аст. ин манзараву ин табиате ки мо дорем дар дигар ҷоҳо нест. ба наздики гурӯҳи нависандагону шоирон ба ноҳияи Балҷон омадагӣ буданд таҳти роҳбарии Ато Мирхоҷа дар якҷоягӣ бо Абдулло Раҳнамо як чизро мисол оварданд. вақте ки табиати ноҳияи Балҷонро диданд гуфтанд ки мардуми араб ҳавас мекунанд орзу мекунанд ки мо ҳам хел бинем лекин дар ноҳияи Балҷон ҳама чӣ ҳастанд. баъд як сухани беҳтарин гуфтанд ки биҳишти рӯи дунё гуфт анами ноҳияи Балҷон аст. бина бин чӣ хел табиати зебо дорад чашмаҳо дорад мевоҳо хуб дорад. ҳамин занҳо модаро ё ки ҳамин бачаҳо ки дар ҳамин ҷо ҳастанд чеҳраҳошона бинед чеҳраи хоси тоҷикона дорад зебо ҳастанд. ман дар охири сухани ба ҳар яки шумо гуфтанӣ ҳастам ки дар асоси қонуни амалкунандаи ҷумҳурии Тӯзистон ҳар яке мо бояд кору фаъолият кунем. нақшаҳо дорем мо ки вохӯриҳо бозам бо мардум зиёдтар шавад. он мушкилотое ки дар ҳар як деҳа аст дар як ҷамоат аст марҳила ба марҳила паси сар кунем. агар мо ҳамвақт сарҷамъ бошем иттифоқ бошем ҳамаи корҳомо хуб мешавад. имрӯз ман хурсанд аз он шудам ки дута навхонадорон шаву арӯс буданд дар инҷа мо шаҳодатномаи ақди никоҳ тақдим кардем шона
як ҷоя дуо мекунем ки як оилае барпо шавад ки фахри миллати тоҷик шавад. пеш аз он ман як калима гапшон гуфтам ки ҳурмати якдигара бидонед. вақте ки зану шавҳар ҳурмати якдигарша тонист, ҳурмати ҷомеа, ҳурмати падару модар ҳамаро медонад ва наслҳое пайдо шавад ки давомдиҳандаи кори анами мову шумо бошаду миллати тоҷик бо ҳамин хел наслҳо фарқ. умуман имрӯз як қати ман одамо роҳбарои сохторҳои қудратӣ омадагӣ ҳастанд, мудирои бахшову баъзе ташкилоти муассисаҳо омадагӣ аст, мудирои шӯъбаҳо омадагӣ ҳастанд ба мақсаде ки як бора қати шумо аз наздик шинос шавану ҳамкорӣ кунему, шумо бишносед, бидонед ки кӣ аст. ман якча ҳамон хоҳиш кардам амёра ки вақте ки шумо омадед намҷа қати мардум вохӯрӣ кунед, бинед, аз аҳволи мардум бохабар шаведу чӣ мушкило аст, чӣ коро мо карда метавонем, чӣ ба нақша бигирем баҳри ободӣ. ана имрӯз боиси хурсандии дигаре аст ки аз тарафи созмони милали муттаҳид қатномаи навбатӣ бо пешниҳоди пешвои муаззами миллати мо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамзамон бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешниҳоди ҷумҳурии Фаронса қатномаи навбатӣ, яъне эълон гардидани солҳои 2024-25 36 10-солаи амал барои ҳифзи прияхҳо, яъне ин фанни криосфера ном дорад. анами 10-сола аз ҷониби пешвои муаззами миллати мо дар созмони милали муттаҳид пешниҳод гардид, аз тарафи дигар мамлакатҳо дастгирӣ гардиданд. на ҳар як пешниҳодҳои ҳар кас бигзарад дар инҷа ва ин ба хотири он аст ки мо дар бинед дар баландкӯҳҳо зиндагӣ мекунем, дар қаторкӯҳҳои мо бисёр прияхҳо аст. мутаассифона сол ба сол ба нестшавӣ рафтааст. анами илми криосфера илме аст ки яхшиносӣ ҳастад барои ҳифз кардани ҳам прияхҳо, махсусан барномаи қатномаи нав қабул шуд ки дар ин ҳамаи мамлакатҳои ҷаҳон ҳамкорӣ мекунанд. дигар чӣ хеле ки мо шумо огоҳ ҳастем, қатномаи дигаре ки буд 10-солаи амал барои 10-солаи амал барои ҳаёт, яъне солҳои 2018-2028 буд. дар ин самтам корро рафтааст. ё ин ки дигар масъалае ки доштем, мо ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буд, 4 ҳадафе ки дар назди худи мо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштагӣ буд, он ҳадафҳодам мо расидем, ҳаматон медонед. боварӣ дорам ки мо чӣ дастур супоришҳое ки аз тарафи роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад ё ки аз тарафи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон мешавад, сари вақт иҷро мекунем. баҳри бозам хубтари шароити худамон, зиндагии худамон кор мекунем, фаъолият мекунем. ҳама вақт бояд дӯст бошем, пеш аз ҳама дӯст бошем, муттаҳид бошем. миллати тоҷик чӣ тавре ки президенти муҳтарами мо мегӯяд, мо яроқи ҳастаӣ надорем, бомбаи атомӣ надорем, лекин мо як чӣ дорем. миллати тоҷик миллати бисёр ба фарҳанг аст, миллати ҳаста ки дӯст аст, бародар аст. анами дӯстии мо, анами яроқи мо мебошад. ба ҳар яки шумо тансиҳатӣ, хонаободӣ, бурдбориҳо таманно дорам. муваффақ, саломат бошед. ҳозирини гиромӣ, ҳамчунин тӯҳфаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷубон ба директори муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 14 Назаралиев Муҳаммадфарид дода мешавад. маромад. خصوصا الان نسل نورس تربیت میکنی دور از تاریخشون بدونن. فهمیدی؟ از تاریخ نوع بالجو گپ زنه بدونن تاریخ دوشون سن. خب مبارک باشه. مبارک باشه. مبارک شود.
جانان است وطنداری زمان است غریبی جای شادی نیست هزار غوصه در جهان است غریبی جای شادی نیست هزار غوصه در جهان است غریبی جای شادی نیست هزار غوصه در جهان است مولایی بامش پروانی نامش میشن غلامش یار به وفا میشن غلامت یار به وفا دارهی کنگر سر زده میدای دارهی کنگر سر زده میدای ای دختری کنگرتی ای دختری کنگرتی از مهره میدای یادم نکرد در قفس جان دادم سیاد آزادم نکرد چینه چینه چین پدید لا چینه چین چینه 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 چین زلفی دل پر چینه چین چینه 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 چین پدید لا چینه چین چینه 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 چین زلفی دل پر چینه چین چشمه داری Audio Jungle.